салом алейкум, бародарони азиз, ҳама каса хуш омадин. Авиакасса дар хизмати шумо аст. Рақамои 98069 808 Екатеринбург то 8 бегоҳира дар хизмати шумо. Метавонед занг занед, нархи навои билета пурсен. Наушник дар кора, аксессуар дар кора, ягон USB кабел дар кора. Марҳамат, занг занед, пурсен бародаро, мо дар хизмати шумо ҳастем.